ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо як навор аз либосҳои кӯдакона пешниҳод кунам. нархҳо сар мешаванд аз 50 сомон то 250 сомона. беҳад либосҳои хушрӯ арзоншудагай. марҳамат навора то охира тамошо кунед. боварӣ дорам ки писандтон мебиёяд. ин видео аз бозори Корвон, тарафи Тило бозор, даромадгоҳи рақами 12, якм ряди магазинҳои шишагӣ. Анами магазин рақами 27 пешниҳоди шумо мегардад. аввал оғоз мекунем аз либосҳои 50 сомона. бисёр ҳам либосҳои хушрӯ омадагӣ ҳастай. шумо метавонед омада бохтон аз наздик бинед. марҳамат анамино ҳамаш двойка ҳаст, тройка ҳаст. ҳамаи ҳамино наваёшон, размерошон то 2 сола 3 солара 50 сомонанд. двойка ва тройкаошон бисёрай, сифатҳои хубай. ина бинед. подписчикони азиз ва ҳамаи он нафароне ки айни замон моро тамошо карда истодаед, ҳозир мехоҳам камакак дар бораи кор дар компанияи Фаберлик ба шумо маълумот диҳам. дар компанияи Фаберлик ҳозир бисёре аз занҳои тоҷики мо кор ва фаъолият карда истодаанд ва хеле зиёди онҳо соҳиби маоши хуб шудагӣ ҳастанд. инчунин хеле дар наворҳои дигар блогерҳо мебинед соҳиби хонаву мошин гаштагӣ ҳастанд, соҳиби маблағҳои беҳтарин гаштагӣ ҳастанд, званияҳои баландтарин да баромадагӣ ҳастанд. шумо низ метавонед ки корра оғоз кунед дар ин компания ва нами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, дар нами рақамҳо нависед, ватсап доранд. гурӯҳи занҳои беҳтаринанд, занҳое ки мисли апаву хоҳар ҳастанд. кора ба шумо мефаҳмонанд, регистратсияву обученияшон беплай. пура кора мефаҳмонанд. агар хоҳед кор мекунед ва шумо низ метавонед ки соҳиби маош гардед. шумо низ метавонед ки яке аз званияҳои баланди компанияи Фаберлика соҳиб гардед. нависед, бо мефаҳмонанд тона. воқеъ саломат бошед. хеле гуфтам то охири навора тамошо кунед, бо дигар чизоям ҳастай. ман шумода нишон метиҳам. ине ки мебинед ҳамаи ҳамино 50 сомонай. ана двойкаҳо, ана куртачара бинед чӣ хушрӯча мекимаст. ана ино двойкаҳо ҳам навараждёне дора, ҳам мисол 2 сола 3 солада дора. ҳар хелаяй ҳами формачаҳои беҳтарин бо нархи арзон пешниҳод шудагӣ. бинед интихобшон чихе бисёрай. ҳамаи ҳамино на қисми болоро тамошо кунед. ҳам духтарӣ, ҳам бачагӣ, ҳамаи ҳамино 50 сомон. дидед? на қисми болодам ҳаст калонтарако. материалошон двухниткаяй зурай. ана баъд поёна нишон метиҳам. ряди поёна марҳамат анамино спортивкаҳои хушрӯ барои бачаако. диде? инаи тройкара дидед? ҳамин тройка 50 сомонай. ира бинед чӣ хушрӯакай. азибо медонед чанд рангай. бози ман шумода нишон метам. и то 2 сола 3 солара размер ҳаст. на бози ман нишон додум. и зард буд. ана инаш оранҷевишай ва инчунин сабз дора. намхе хушрӯ плашовкачаяй. брижа дора, баъд намхе футболка дора. ҷода бо двойкаҳош ҳастай. ғафсаки начос доранд двойкаҳо. мана ин двойкаҳо ҳаст. ва ҳозир ина инора бинед. бо ё вапше хушрӯ тамоман фасон. ина бинед палточа баринай. брук дорад. брукаки ҷинс дорад ва футболка дорад. тройка то 2 солаи иш размер 50 сомон нархаш. ҳамаш арзон шудагиам духтарако. дер накада барои фарзандотон ё ки барои ягон ҷо меҳмонӣ рафтан, кӯдакбинӣ рафтан, метавонед омада аз анами либосҳои 50 сомона харидорӣ кунед. беҳад хушрӯаканида бинед. тройка. яна боятай дига вандамкаи фасонак. марҳамат. диде? начос дора кайбо. ҳозир бошад дӯстони азиз, ман шумода бо
қиматтаракуша нишон метим. Ҳамаи ҳамин намуде ки ҳозир дидед 50 сомона будан. Намино ҳамаш 50 сомонай. Ана ҳозир бошад аз ин тараф либосое ки ман пеш нишон дода будам тона дар наворои 1 ё 2 ҳафта пеш. Ино 300, 400, 500 сомона либосо будан. Ҳозир ҳами тараф кадомеша гиред 250 сомон шидагай. Бовар кунед беҳтарин либосои хушрӯи брендовияй. Двойка, тройка. Анахе курткочо ҳастай. Бинед? Бо брижаш катияй курткача. Брукошон кати. Ино ҳамаш 250 сомон. Ҳами комплекто. Костюм бруко ҳастай. Двойка ва тройка ҳастай. Куртка ҳастай. Хулас беҳтарин либосояй набинед. Чиқа хушрӯан инош. Мана. Ана ин тараф курткора бинед. Ана вая бинед. Вай дора рюкзак дора, куртка дорад, бруки джинс дорад. Бо майка дора. 4 та чиз дорад 250 сомон. Ана марҳамат. Ина рангшам будай. Барои духтарако ҳастай, барои писаро ҳастай. Ина кожуниёш ҳаст. Хулас беҳад либосои фасонай бо нархи дастрас 250 сомон. Ҳами 4 та дора базеош, 3 та дора чиз базеош. Хулас дар ҳами 250 сомон брендови либосора шумо харидорӣ карда метавонед. Ина бинед. Чиқа хушрӯй бруки джинс дора, жимпир дорад, рубашка дорад. Аҷоиб рубашкаш хушрӯ. Бо иш чиай? Ҳа, и бо шарф доштай бинед. Фасон. Мана 250 сомон. Сифаташонда гап нест. Беҳад сифатои хушрӯай. Ина жимпиракора бинед охе. Кати киртоошону брукошон. Ина брукошон. Ҳамашон брендови бороян. Агар видеои моро тамошо карда бошед аз амин брендови чизо як бор омада бо бинедам ино чанд сум буд. 400 сум буд, базеош 300 сум буд, 500 сум буд. Хулас ҳар хела буд нархош. Ҳозир боша ҳамаи ҳамино нархошон 250 сомон шидагай. Ина як бинед. Палточаи кӯдаки, футболкача ва инчунин брук. И то 4 солара размер дора. Ана ира хостам шумода нишон дидем. Дидед 4 та чиз дорад. Брук, футболка, куртка ва анамин чӣ меган ира? Сумкача, рюкзак. Худаш бовар кунед ҳами курткаи кӯдаки худаш 200 сомонай. И ҳозир иҷа комплект 250 сомон. Беҳад вай хуб кардагӣ ҳастан. Аксияи хуб рафтистай, распродажаи хуб рафтистай. Барои ҳавай ҳам марҳамат метавонед барои фарзандотон омада интихоб кунед. Ана ин намуда бинед. Ина майка дора, футболка дора. Ана ин курткача дора ва бруки джинс. Сифатои беҳтарин. Чӣ хеле гуфтум? Сифатои беҳтарин. Ина иноша бинед бо. Аҷоибакам. Ана ин палточои духтари ракати куртоҳош машмода нишон метим. Қисми болора бинед. Анами палточо чон ятаи бо дохилишта киртача доранд. Киртачое ки ҳами киртачо худаш 200-300 сомонай. Иҷа ҳамроҳи палтош 250 сомон пешниҳод шидагиай. боварӣ дорум ки ҳар яки шумода маъқул мешава. Барое ки нархошонам хубай. Барои ин намуд бор 250 сомон бисёр ҳам нархи хубай. Барое ки ин боро қимат будан. Ина марҳамат метавонед биёед аз наздик бинед. Чи 50 сомонора, чи вая, чи 50 сомонаша, чи 250 сомонаша. Ана мехе нарх кати пайдо кунед. Ана ҳозир бошад ин тарафда анавай костюмо, анавай костюм дидед? Анавай костюмо 700 сомон будан. Ҳозир бошад 400 сомонан. Ина иҷада фақат ами костюмош 400 сомоняй. Дига ҳамаи чизе ки мебинед 250 сомон. И тараф 50 сомон, ин як тарафи дигараш 50 сомонашам шумода нишон додам ва инак ин 250 сомонашам якта ба якта
кӯшиш кардам ки пешниҳод кунам то на. дӯстони азиз, дар инҷа бошад конвертҳои фасон ама мехоҳам шумо нишон диҳем дар давоми навор. Анамино аз 130 сомон сар мешавад то 250 сомон. Иноям бори брендам, бори фасонан. Ҳамаи чи доранд дохилишда. Диде барои кӯдака мисол аз родон баровардан бисёр хоҳиш мекунанд духтарако. ина ҳастай. Диде метавонед ягон наздикотона равон кунед, омада аз наздик бобинанд ва баъдан харидорӣ намоянд.